لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, дар инҷа бо шумо камтарак салати сабзигӣ тайёр кардастам. сабзиёро ҳамаша тоза кардам, шуштум хушрӯ карда анам хел карда айтиёрка мебурорему. баъдан дар нӯшда бигем камтар намак, уксус, чеснок, рӯғана ҷӯш карда меандозам дар болош. баъд переправаи каретский аста, ай ҳамун ман фақат бигем хуш мекунам дуруни салат монда. салати сабзигӣ мо тайёр шуд. дӯстони азиз, ана ҳамин хел омадак. ҳозир сар мекунем, камтар рогалник мепазем. дар уни рогалник да 1 тасили чини масла меандозем, 1 дона тухм, я 3 қушуқ ва сметана меандозем дар нӯшда, 3 қушуқи калон. баъдан разрихлите, баъд зуволаша гирифта мемонем, камтар места, баъдан тунук мекунем, дар нӯшда варёнка меандозем, 1 қушуқчаги майда. дӯстони азиз, рогалникҳои морам пухтан, ана ҳамин хел омадан. даруш камтар сахарни пудра мекунем. влоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, обуна шавед, лайку комментария фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.